салом дӯстони азиз, рӯзатон ба хайр бошад. умедворам сеҳату саломат бо мо ҳастед. чаро аз болои хонаи Каъба парвоз кардан маън аст? то ба ҳол оё ҳавопаймо ё парранда аз болои Каъба парвоз кардааст ё на? шаҳри Макка фурудгоҳ надорад. маълумотҳое ки метавонад шуморо ба ҳайрат оварад, маълумоте ки аз рӯи таҳқиқотҳои олимон ба дини ислом чизҳои зиёдеро ворид кард. хонаи Каъба маркази замин ба ҳисоб меравад, зеро он дар миёни замин ҷойгир аст, ки дар он ҳеҷ каҷи каҷравӣ вуҷуд надорад. хонаи Каъба аввалин нуқтаест, ки нури офтоб дар лаҳзаҳои баромадан ба он мезанад. бо ин сабаб ва инчунин азбаски Каъба маркази вазнинии замин аст, маркази вазнинӣ ва инъикоси иртиботи кайҳонӣ дар бораи вазнинӣ дар сатҳи замин, аз болои хонаи Каъба минтақаи якуми дар қабатҳои ҳаво, аз қисмати болоӣ парвоз кардан ғайриимкон аст. аз рӯи таҳқиқотҳо то ҳол аз рӯи хонаи Каъба ягон парранда ва ҳавопаймо аз зери маркази ӯ убур накардааст. ҳатто паррандаҳои мавсимӣ низ ҳангоми гузар шудан аз рӯи хонаи Каъба дар қисмати болои фазоӣ убур накардааст ва намекунанд. шумо ҳатман савол медиҳед, ки чаро шумораи зиёди паррандагон дар майдони масҷиди хонаи Каъба парвоз мекунанд? чунин парвоз аз сатҳи поёнӣ ба мисли маъмулӣ аст, аммо аз сатҳи боло то ба ҳол ҳеҷ парранда ва ҳавопаймое парвоз накардааст. бояд гуфт, ки Каъба нури замин аст, ки он нур аз Каъба баромада фазои берунаро ба сӯи осмон убур мекунад. гуфта мешавад, ки ин нур ба арши илоҳӣ ба осмон омада мулоқот мекунад. яъне ҷои интихобшудаи хонаи Каъба ва бо арши илоҳӣ дар осмон перпендикуляр аст. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.